Азиз, ба шумо тарзи пайванди барпайвандро, яъне муғча пайвандро нишон медиҳам. Пеш аз пайванд кардан ман ниҳоли ёшро, танашро қайчи карда, аз поён як 20 сантиметрашро қайчи карда тоза мекунем. Вақт аллакай шом шуда истодааст, мо дер кардем. Яъне аввал ҳарфи Т мебурем ва ҷой тайёр мекунем, кисача тайёр мекунем. Хел бояд пӯсташ хезад. Мо об додагӣ будем, пӯст мехезад. Пеш аз пайванд об додан дар кор, пӯсташ хезад. Ду тараф пӯст бояд хезад. Ана ҷояшро тайёр кардем. Акнун поён, акнун барои пайванд мегирем пайвандро. Чашмакро. Мо ки инҷа кам пайванд карда судем, барои вай мо оста оста карда пӯсташро зиёд гирифта судем. Анамхел пӯстро мегирем, аз чӯб ҷудо мекунем. Фардо ман пайвандгар аз Ӯзбекистон, пайвандгарои касбӣ таклиф кардагӣ ҳастам. Фардо расида биён, баъд ман пайванди онҳоро нишон медиҳам ба шумо. Мана гирифтем. Мана дору дарунашро дор. Мана ҳамхел пӯстро гирифтем. Акнун дар ҷои кушода шудагиамон мемонем. Пайвандгарои профессионал, яъне касбӣ, дар ин вақте ки мо пайванд кардем, аллакай чорта пайванд мекардам. Инро баъд ман ба шумо нишон медиҳам. Фардо, пасфардо пайвандгарои профессионал мебиёянд. Ман аз Тоҷикистон наёфтам. Шаҳри нав занг задем, 3 сомон гуфт як пайвандашро. Чашмакро мондем. Хулоси гап, дар Тоҷикистон ҳеҷ кас кор кардан намехоҳад, пул кор кардан намехоҳад. Ана ана ин пайванди мо тамом. Баҳор мо аз болояш мебурем. Нишон те ҷое мебуридагиро, аз уҷо мебурем. Баҳор ана аз амҷа мебурему клеёнкаро мекушоем. Дар паноҳи Худо бошед. Ба кадом маъқул бошад, як лайк монед.